сокинон пайваста аз гаронии нархи молу маҳсулот дар Тоҷикистон нигаронӣ мекунанд, вале Бонки Миллии Тоҷикистон сатҳи таваррумро мӯътадил медонад. Фирдавс Толибзода, раиси Бонки Миллӣ, рӯзи 14 феврал дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, соли гузашта сатҳи таваррум 3,8% ташкил намуд, ки нисбат ба як соли пеш 0,5% кам аст. Асосан аз ҳисоби маҳсулоти хӯрокворӣ 3,4%, ғайри хӯрокворӣ 6,6% ва арзиши хизматрасониҳои пулӣ ба аҳолӣ 1,2% ба амал омад. хабарнигорон аз раиси Бонки Миллӣ пурсиданд, ки нархи баъзе молу маҳсулот ба таври назаррас боло рафтааст, чӣ гуна сатҳи таваррумро мӯътадил баҳо медиҳед? Вай посух дод, ки сатҳи таваррумро бар асоси сабади истеъмолӣ арзёбӣ кардаанд, вале арзиши сабади истеъмолӣ ва таркиби онро шарҳ надод. Сабади истеъмолӣ ҳамон баъзе маҳсулотое ки шумо қайд кардед, шояд ки ҳиссаи бениҳоят паст дошта бошад. Ҳиссаашон паст бошад. Вақте ки мӯътадил будани сатҳи таваррум дар ҳоле аз сӯи раҳбарияти Бонки Миллӣ садо медиҳад, ки Оҷонсии омори Тоҷикистон аз афзоиши нархи маҳсулот дар бозорҳои кишвар хабар дод. тибқи иттилои ин оҷонсӣ, аз оғози соли 2023 нархи маҳсулоти гӯшти 3,8%, меваҷот 33,1%, шакар 27,6% ва маҳсулоти қаннодӣ 11,7% боло рафтаанд. бархе бозоршиносон бар ин назаранд, ки нишондоди расмии мақомот дар мавриди болоравии нархҳо на ҳамеша ба воқеият наздик буда, гоҳе талош мешавад арзиши молу маҳсулот ё сатҳи таваррумро кам нишон диҳанд. чуноне ки аз сомонаи вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин Тоҷик матлубот ҳар ҳафта нархи молу маҳсулот онҷо нашр мегардад, аммо мутаассифона омори нархи молу маҳсулоти бозори истеъмолии мо ба нархҳое ки дар бозори истеъмолӣ имрӯз аз ҷониби тоҷирону соҳибкорон гузошта мешавад мувофиқат намекунад. аксар мавридҳо дар омор нархи молу маҳсулот махсусан молҳои озуқавориро нисбатан арзон нишон медиҳанд, аммо дар асл дар бозорҳо нарх бениҳоят қимат ва гарон шудааст. рӯзи 14 феврал пурсиши хабарнигорони Радиои Озодӣ дар кӯчаҳои Душанбе нишон дод, ки сокинон дар бораи арзиши маҳсулот назарҳои гуногун доранд. ҳама чӣ қимат шидаги охи назар ба пештараф равғанам қимат шидаги ҳамаш қимат шидаги охи харби сими тоҷикӣ хела хай кам ай мақсад ами камтар оила камира боло кунан мақсад мардуми тоҷикда о хела хубай ози 1,5 ами қама гиран мақсад 2,000 я 3-4,000 шава зиндагида бо хела хубтар мешавад. ҷои арзон шава қимат чидеса фаҳмидӣ охи агиҷо зуруд мераса. сокинони Тоҷикистон аз афзоиши нархҳо борҳо гила карданд, ки на ҳамеша зурашон ба хариди маҳсулоти даркорӣ мерасад. гоҳе харидорон тоҷиронро гунаҳгор мекунанд, ки нархҳоро ба таври сунъӣ боло мебаранд, вале тоҷирон дар посух мегӯянд, агар маҳсулоташонро бо нархи арзон фурӯшанд зарар мебинанд.